чаро намоз намехонӣ? Не аз ростӣ? Бист ва худро бипурс. Чаро намоз намехонӣ? магар ҳама меҳрубонии Аллоҳро ки ба ту дод инкор мекунӣ? ё ин ки ту инро фаромӯш кардӣ? ба фикрат Аллоҳ сазовори миннатдорӣ нест барои ҳама чизҳои додааш ба ту? тасаввур кун ки Аллоҳ туро фаромӯш кунад, чӣ гуне ки ту ӯро фаромӯш кардӣ. Ки туро нигоҳ мекард? Ки туро ҳимоя мекард? Ки ба ту кӯмак мекард? агар касе ба ту дар ин дунё ягон чизи хурде туҳфа кунад, ту ӯро миннатдорӣ мекунӣ, худро аз ӯ қарздор меҳисобӣ. лек чӣ қадаре ки Аллоҳ ба ту ато кунад, ту чӣ инро инкор мекунӣ магар? чаро намоз намехонӣ? чунки намоз хело вақти зиёдатро мегирад? ту метавонӣ вақти худро беҳуда гузаронӣ дар тамошои филм, гӯш кардани мусиқӣ, дар бозӣ кардан, лек ту 5 дақиқаи худро дар офаридгорат бахшида наметавонӣ? чаро намоз намехонӣ? магар шайтон туро моил кардааст ки маҷбур нести намоз бихонӣ, чунки ту гуноҳҳои зиёде дорӣ дар ин ҳаёт ва ту шарм медорӣ рост биистӣ дар назди Аллоҳ? магар ту намедонӣ ки дидаю донистан намоз нахондан ин гуноҳи бузургтар аст? чаро намоз намехонӣ? чунки ту фикр мекунӣ ки умри дарози беохир дорӣ? ба фикрат ки ҳоло ҷавон ва боқувват ҳастӣ, намозро аз соли оянд сар мекунам, дар рамазон, баъди ҳаҷ, баъди оиладор шудан. киро фиреб дорӣ? қабристонҳои мо пур шудаанд аз ҳазорҳо духтарон ва писарони ҷавоне ки онҳо ҳамчунин фикр мекарданд мисли ту. иншоаллоҳ намозро сар мекунам, лек сад афсӯс ки онҳо вақт наёфтанд. чаро намоз намехонӣ? ин аст барои он ки дӯстонат ба ҳолат механданд, масхара мекунанд? ту чӣ аз дӯстони худ шарм медорӣ? лек шарм намедорӣ аз саркашӣ кардан аз офаридгорат? баръакс, ту бояд ризо бошӣ ки Аллоҳ туро ҳидоят кардааст ва афсӯси онҳоро бихӯрӣ, чунки онҳо ширинии имон ва намозро начашиданд. чаро намоз намехонӣ? чунки ту солҳои дароз аз фармони Аллоҳ саркашӣ кардӣ ва то ҳол ҷазояшро надидаӣ? ту бемориеро интизорӣ ки туро аз по занад, ё ин ки мусибатеро интизорӣ ки баъди он ба Аллоҳ баргардию намозро сар кунӣ? ту ҳоло ҳам намоз намехонӣ? шояд ки умедатро ба меҳрубонии Аллоҳ гум кардаӣ? шояд ки ту бовар кардӣ ки дигар умеде нест? агар ин аст мушкилият, пас ту ҳоло нашинохтаи Аллоҳро. ту нашинохтаи ҳоло ҳам Ар-Раҳмонро, Ар-Раҳимро, меҳрубонро, раҳмдилро. пас ту нашинохтаи ҳоло ҳам Ал-Ғаффурро, бахшандаро. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ба шумо аз модарҳоятон дида меҳрубонтар аст. ҳеҷ вақт ноумед нашавед аз меҳрубонии Аллоҳ. дар Қуръон омадааст ки Иброҳим алайҳиссалом гуфт: ба ҷуз гумроҳон кист ки аз раҳмати Парвардигори худ ноумед шавад. тавба кун, бародарам, тавба кун, хоҳарам. баргард ба Худоят, баргард ба Офаридгорат. Аллоҳ на танҳо туро қабул мекунад, ӯ ҳама амалҳои бади туро ба хайр табдил медиҳад. ҳеҷ чизе нест, тамоман ҳеҷ чизе нест дар ин дунё ки беҳтар бошад аз он ки сайри худро дар сажда хам кунӣ дар назди Аллоҳ, ва нест ҳиссиёте ки ширинтар бошад аз он ки наздик бошӣ бо Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. то ка ин хел давом мекунад? хоҳиш мекунам иваз шав, худи ҳозир.